соли 2022 бо ҳама бурду бохтояш барои варзиши кишвар соли бобарор буд. ба даст овардани ҷоизаҳои гуногун аз мусобиқаҳои байналмилаливу дохилӣ, таъсиси як қатори иншоотҳои тамринӣ ва баргузор кардани чорабиниҳои дигар аз ҷумлаи иқдомҳои наҷибе буданд, ки дар ин сол ба миён омаданд. метавонем дар баробари кулли пешравиҳои самти варзиш дар кишвар ҳамчунин аз як соли барору камёбӣ ва камбудиву норасоиҳои варзиши сабук натиҷагирӣ кунем, ки дар ин самти соли 2022 таҳаввулотҳои зиёде ба миён омада буд. рӯзи 28 декабри соли ҷорӣ дар толори маҷлисгоҳи қасри варзиш зимни як ҷамъомади идона муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук аз соли 2022 натиҷагирӣ карданд ва ба фаъолон ва аъзоёни ин мактаби варзишӣ аз ҷониби раҳбарияти мактаб тӯҳфаву сипосномаҳо тақдим карда шуд. иброз бояд дошт, ки бо чунин шева ҷамъбаст кардани сол аз ҷониби мактабҳои варзишӣ бори аввал аст, ки барпо мегардад. ҳамчунин бар замми натиҷагирӣ кардан аз як сол боз бо собиқадорону варзишгарони самти варзиши сабук ҷоизаву тӯҳфаҳо супорида шуд. ҳадаф аз баргузории чунин ҷамъбасти фаъолияти муассиса ин пеш аз ҳама бори дигар расонидани анамун дастовардо ба ёки умуман мафҳуми анамун фаъолияти муассиса ба саҳми ҳозирин ба ҳисоб мерафт. зеро ки мо дар соли 2022 ва умуман соли 2022 барои рушди варзиши сабук бисёр соли хотирмон буд, соли бурду бох буд, соли дастовардҳои хеле зиёд буд, ки мо тавонистем дар ин сол ба натиҷаҳои баланд на балки дар сатҳи ҷумҳурӣ, балки дар сатҳи байналмилалӣ ноил гардем. ба иттилои раҳбари мактаби мазкур, имсол бо барпо шудани мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар умум варзишгарон ба гирифтани 239 медал, аз ҷумла 90 тилло, 89 нуқра ва 60 биринҷӣ даст ёфтанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4 мусобиқа ва 96 медал, аз ҷумла медали тилло 29 адад, медали нуқра 35 адад ва медали биринҷӣ 32 адад зиёд мебошад. дар 15 мусобиқаҳои кушоди дохили мактабӣ, ки бахшида ба санаҳои таърихӣ баргузор гардиданд, варзишгарон соҳиби 169 медал, аз ҷумла 64 медали тилло, 52 нуқра ва 53 биринҷӣ шуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта аз ҳисоби теъдоди чорабиниҳо 6 чорабинӣ, аз ҳисоби шумораи медалҳо 76 адад зиёд мебошад. воқеан соли 2022 умуман чихеле ки дар боло қайд кардем, варзишгарони мо ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гардиданд, зеро ки мо тавонистем ки дар баробари мусобиқаҳои дохили мактабӣ ва чихеле ки дар соли 2022 зиёда аз 15 мусобиқаҳои дохили мактабӣ доир карда шуд, ки ин теъдод дар соли 2021 6 ададро ташкил медод. бале, яъне ки мо тавонистем ки як баробар зиёд мусобиқаҳоро доир намоем. ин аз он ба хотири чӣ аст? мо ба хотири мусобиқаҳои дохили мактабиро баргузор менамоем, ки мо тавонем диққати наврасу ҷавононро ба ин намуди зебои варзиш ҷалб намоем. бале, ҳам барои таҷриба пайдо намудани мақсад варзишгарон бисёр як имконияти хубе фароҳам меоварад. зимнан ёдовар мешавем, ки дар давраи ҳисоботии варзишгарони муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва кумитаи миллии олимпӣ ҷамъу ҷамъ 8 маротиба ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар гардиданд, ки ин 3 маротиба иштирок дар мусобиқаҳои гуногун дар мамлакати Ӯзбекистон, 2 маротиба дар Қазоқистон, 1 маротиба ҷиҳати иштирок дар чемпионати ҷаҳон ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 1 маротиба барои иштирок дар бозиҳои исломӣ ба мамлакати Туркия ва як маротибаи дигар барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ба шаҳри Белгради мамлакати Сербия сафар намуданд, ки хушбахтона дар кулли мусобиқаҳои мазкур ҳам дастовардҳои олӣ ва ҳамчунин чандин рекордҳои омории варзиши сабук дар Тоҷикистонро навъ намуданд. ман гуфтанӣ ҳастам, ки имсол мо кӯшиш кардем ба хеле ҳамин мақсадҳои худмо расидем. рости гап ин хел натиҷаи мисол аз Аҳмадии Филдар мо дар умед доштем, ният доштем, ки ҳамин натиҷаро нишон диҳад.
дар мусобиқаҳои бо калон варзишгаро ҳастанд ки мисол дар хона натиҷа нишон метавонад як берун биромада тарсшон пайдо мешавад, лекин инҷа гуфтанӣ ҳастам ки варзишгарои мо ҳама натиҷаи беҳтариншона дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқаҳои калон нишон доданд. аз он ҷумла бозиҳои исломӣ, мусобиқаи чемпионати кушоди осиёи марказӣ ки дар Самарқанд гузашт аввалин бор ва дигар мусобиқаҳои турнирои калон дар ҳама турниро, дар ҳама мусобиқаҳои байналмилалӣ бачаҳо ҳамин ҳисоб ки чизе дар нақша буд ҳамона иҷро карданд. ҳадаф мақсади уман муассиса ва иштироки онҳо варзишгарон ба мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ ин пеш аз ҳама барои ба даст овардани рохат ба бозиҳои олимпии Париж 2024 аст. ва зеро ки дар барномаи бозиҳои олимпӣ намуди варзиши сабук дар баробари дигар намудо шомил аст ва имрӯз муассиса бештари фаъолияти худро бар ҳамин равона кардааст ки мисол мо тавонем дар соли 2023 ки қадар чорабиниҳои бисёр литсензионӣ дар пеш аст сафарбар намоем ва уман дар сатҳи дигар давлатҳои пешрафтае ки дар рушди варзиши сабук пешрафта ҳастанд барои яъне ки таҷриба омӯхтанд ва уман гирифтани мисол уман таҷрибаи дигар варзишгарон ба машқҳои дастаҷамъонаи тамринӣ сафарбар намоем ва онҳо мақсад ки дар он сатҳ омода шаванд ва иштироки онҳо бар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ таъмин карда шавад. Илдар Аҳмадиев аз зумраи он варзишгароне ҳаст ки феълан барои ба даст овардани рохати бозиҳои олимпӣ талош мекунад ва соли ҷорӣ низ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштироки фаъолона дошт ки ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфта буд. Чанде пеш ӯ аз шаҳри Шимкенти мамлакати Қазоқистон баргашт ки унҷо дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба варзиши сабук барои ба даст овардани ҷоизаи Амин Туяков иштирок дошт ва мақоми сеюми рақобатҳоро соҳиб гардид. ёдовар мешавем ки мусобиқаи мазкур рейтингӣ буда барои зиёд намудани имтиёзҳои олимпӣ имконияти олӣ дод. дар ин баробар Илдар чӣ гуна гуфтем дар чемпионати ҷаҳон иштирок дошт ки дар таърихи варзиши кишвар махсусан давидан ба масофаҳои гуногун ӯ аввалин нафаре гардид ки дар марҳилаи гурӯҳӣ муваффақ ва барои ба даст овардани медал мубориза бурд. ҳамчунин бозиҳои исломӣ ки дар Туркия баргузор гардид Илдар Аҳмадиев аз нави ҷаҳидан ба дорозӣ ба гирифтани ҷоиза даст ёфта буд. Этот год был очень хорошим для меня в плане результатов и в плане всего. Да, были и падения, но все же я достиг того, чего мы планировали с тренером. Я побывал на чемпионате мира, я прошел там в групповой этап. Также я занял серебряную медаль на исламских играх солидарности в Турции. Вот. И много разных медалей на соревнованиях в Ташкенте, в Алмате и в разных странах. бе моҳобу ягона медали тиллои бозиҳои олимпӣ дар хазинаи дастовардҳои варзишии кишвар аз варзиши сабук яъне нави гурспартоӣ аст. аз ин рӯ бояд таваҷҷӯҳ ба шохаҳои варзиши сабук ҷиддӣ бошад то медалҳои тилло аз бозиҳои олимпӣ зиёд гардад. феълан мактаби оид ба варзиши сабук бештар аз 80 нафар тарбиятгирандаро дар бар мегирад ки ин шумор маҳз дар соли 2022 афзоиш ёфт. соли 2021 шумораи умумии варзишгарон дар ин мактаб ба 54 нафар баробар буд. ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиши сабук имкониятҳоро барои ҷоиза гирифтан бештар мекунад. дар ин баробар кор гирифтан аз системаи нави тамрин ва таъмини мураббиёни кордон яке аз омилҳои рушди он дар кишвар мегардад. агар пеш наравем мо бояд корро бас кунем. ҳамин ҳозир ин хеле мисол варзишгаро пайдо мешаванд, варзишгарои хуб пайдо мешаванд, варзишгарое ки ояндада метавонанд ҳамин натиҷаи баланд барои давлатшон биёранд. барои ҳамин мо медонем ки ҳозир агар ҳамин ба нақша чизе бошад мо иҷро кунем, мо бояд натиҷаи баланд нишон диҳем.
муҳимтарин дастоварде ки болотар дар мавридаш ҳарф задем ин ба даст овардани роҳхати бозиҳои олимпӣ аст ки қарор аст соли 2024 дар шаҳри парижи фаронса баргузор гардад. Аз ин рӯ тамоми саъю кӯшиши мактаби варзишӣ ва ҳамчунин мураббиёну варзишгарон ва кумитаи миллии олимпӣ баҳри роҳхати мазкур аст ки дар соли 2023 ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои ба истилоҳ рейтингӣ нақшаҳои ҷиддӣ дошта бошанд. аллакай мо умед яъне ки такя ба ду варзишгари муассиса ахмадиев Илдар ва Музрапов фаворис дорем ки аллакай онҳо барои пайдо намудани роҳхат ба бозиҳои олимпӣ худи хело наздик ҳастанд ва холҳои онҳо хело зиёд аст. мо умеди комил дорем ё боварии комил дорем ки мо роҳхат ба бозиҳои олимпӣ дарёфт менамоем, лекин кӯшиши асосии мо барои ба даст овардани медал дар бозиҳои олимпӣ аст ва барои роҳхат ягон мушкилӣ нест. аллакай мақсад пешравиҳо ҳаст, натиҷагирӣ аз ҳисоби холҳо ҳаст. мо боварӣ дорем ки онҳо ба роҳхат ба даст меоранд, лекин қайд соли 2023 мусобиқаҳои лицензионӣ хеле дар боло қайд кардан дар пеш аст ва боз мақсадан ҳамон фаъолияту уман тамрини паёпайи пайдарпайи варзишгарон ин моро зарур аст ки онҳо омодагии ҷиддӣ барои иштирок дар ин мусобиқаҳо бинанд. ҳамин мо дида буромадем ки рейтинг агар мо бояд як 3-4 мусобиқаи калонда баромад кунем, ҳам натиҷаи хуб нишон диҳем. ҳамун ба фикрам мерасад ки ба ҳамун натиҷаш вай роҳати олимпӣ гирад. баъд кӯшиш мекунем ки беғайри иштирок бо натиҷаи баланд нишон додан дар кури олимпиада. ин хеле дасти холӣ омадан рафтан фоида нест. Да, у нас есть план, мы готовимся к этим соревнованиям. Это очень важные соревнования для нас, и постараемся также положиться на полную и выполнить норматив на эти Олимпийские игры. бешаку шубҳа барои ноил шудан дар ин самт сараввал шароити мусоид лозим аст то варзишгарон бидуни мушкилӣ тамринҳои худро баромонанд. феълан дар ин маврид мушкилиҳо ҳаст ки ин метавонад ба рафти тамрини варзишгарон таъсир расонад. дамо чӣ намерасад? Дамо намерасад мисол раҳчаи даъои нав ки шумо варзишгоҳи марказия медонед ки раҳчаи дави мо аллакай 20 сола шуда. 20 сола шуда ягон мувофиқи ягон стандартҳои мисол байналмилалӣ мувофиқ намебудад. барои ҳамин агар ки ҳамин мисол имконият шавад ки ҳамин дарошкаи мо мисол раҳчаи дава нав кунем, албатта натиҷаи бо варзишгарои мо ҳам беҳтар мешавад. баъд машқҳои тамрини берун аз республика камтар мешавад. барои иқтисодии мо мисол як фоида мешавад. барои ҳамин ҳамин мо умед дорем ки ҳамин ягон рӯз шароити мо камтар беҳтар мешавад, бо натиҷа албатта бо беҳтар. дар баробари ин қадар пешравӣ мо низ камбудиҳо ҳам дар муассиса ҷой дорад ки мо кӯшиш мекунем ки худи ҳамин кормандони муассиса ва аз роҳбарият саркардагӣ барои бартараф намудани камбудиҳо мушкилотҳои ҷойдошта мо талошу кӯшиш намоем ки каме ҳам бошад дар соли минбаъда, яъне ки ҳамин камбудиҳо бартараф карда шавад. хулас варзиши сабук феълан мавриди диққати ҷиддӣ аст то имтиёзҳои лозимаро ба даст биёранд. бо вуҷуди чанде аз мушкилиҳо ҳамоно дар соли 2023 нақшаҳо ҳаст ки чандин корҳо ба сомо расонда шавад. бо бартараф гардидани норасоиҳо ва афзоиш додани шумораи мусобиқаҳо мо метавонем нақшаҳои худро амалӣ созем.